дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. таъкиди ЮНИСЕФ барои беҳтар намудани таҳсилоти кӯдакон дар Тоҷикистон. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода аз борони шадиду селфароӣ ҳушдор медиҳад. ҷаҳон дар варта қарор дорад. Ӯзбекистон Airways парвозҳо ба 9 кишварро коҳиш медиҳад. Трамп гуфт, ният дорад дубора президенти Амрико шавад. дар шаҳри Душанбе мулоқоти Ҷамшед Ҷумахонзода, раиси палатаи савдо ва саноати Тоҷикистон бо Усома Маккавӣ, роҳбари фонди кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон баргузор гардид. Иттилоъ додааст дафтари матбуоти палатаи савдо ва саноат. тибқи иттилои манбаъ дар ҷараёни мулоқоти кори ҷонибҳо дар бораи вазифаҳо ва нақшаҳо барои соли 2021 табодули назар карданд. раиси палатаи савдо ва саноати Тоҷикистон дар бораи тасҳеҳи фаврии фаъолияти палата оид ба дастгирии самарабахш ба бахши хусусӣ дар заминаи пандемияи COVID-19 изҳори назар кард. дар навбати худ Усома Маккавӣ аҳамияти иштироки бахши хусусиро дар расонидани кӯмаки устувор ба кӯдакони Тоҷикистон тавассути беҳтар намудани таҳсилот, ташаккул ва ҷорӣ намудани пояҳои тарзи ҳаёти солим ва дигар омилҳои муҳими рушд ва ташаккули ҷавонон таъкид намуд. ӯ қайд кард, ки кӯдакон ояндаи Тоҷикистонанд ва ниёз ба кӯмаку дастгирӣ доранд. ҳамзамон қайд шудааст, ки дар мулоқот инчунин мавзӯи пешгирии норасоиёт дар Тоҷикистон тавассути ёднокунии намак, раванди ғанисозии намак бо ёд бо мақсади пешгирии бемориҳои норасоиёт дар кӯдакон ва калонсолон мавриди баррасӣ қарор гирифт. дар Тоҷикистон якбора бад шудани обу ҳаво пешбинӣ мешавад, хабар медиҳад агентии обу ҳавошиносии ҷумҳурӣ. санаҳои 21 ва 22 апрел дар ҷумҳурии ҳаво ноустувор шуда боришоти шадиди борон ва вазиши шадиди бод дар назар аст, таъкид мешавад дар хабар. гуфта мешавад, шабона дар минтақаҳои баландтар аз 2500 метр барф дар назар аст. дар баъзе ноҳияҳо боришоти шадид, раъду барқ, жоғла имконпазир аст. интизор меравад, ки сатҳи об дар дарёҳое ки аз нишебиҳои ҷанубии қаторкӯҳи Ҳисор, дарёҳои Қизилсу, Яхсу, Вахш ва оби Хингоб мерезанд боло равад. кумита ҳушдор медиҳад, ки давоми 2 рӯз дар баъзе ноҳияҳои кӯҳӣ ва назди кӯҳи тобии ҷумҳурӣ, вилояти Суғд, вилояти Хатлон ва ғарби вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон фаромадани сел пешгӯӣ мешавад. дар ин робита кумитаи ҳолатҳои фавқулода ба шаҳрвандоне, ки дар манотиқи доманакӯҳ ва ё кӯҳистонӣ зиндагӣ мекунанд, тавсия додааст, ки ҳарчи бештар эҳтиёткор бошанд. кумита аз ҷумла даъват намудааст, ки дар рӯзҳои номусоид будани обу ҳаво аз чароидани чорво, ҷамъоварии ҳезум, сайру гашт дар кӯҳҳо худдорӣ карда шавад. дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Антонио Гутерриш дар мусоҳиба бо Reuters гуфт, ки ҷаҳон дар канори варта қарор дорад. ба гуфтаи ӯ, Созмони ҷаҳонии ҳавошиносӣ гузоришеро пешниҳод кард, ки тибқи он соли 2020 яке аз 3 соли гармтарин сабт шуд, ки бо оташсӯзӣ, хушксолӣ, обхезӣ ва обшавии пиряхҳо қайд шудааст. инсоният дар канори варта қарор дорад. мо бар асари гармшавии глобалӣ, сатҳи рекордии тӯъфони тропикӣ, сӯхторҳои ҷангал, об шудани яхҳо ё пиряхҳоро мушоҳида мекунем. яъне мо ба ҳадди хатарноки 1.5 дараҷа наздик мешавем, ки аз ҷониби ҷомеаи илмӣ муайян шудааст, гуфт Антонио Гутерриш. дар ин гузориш омадааст, ки ин зарбаи такрорӣ барои миллионҳо одамоне мебошад, ки аз ҳаводиси шадиди иқлим азият мекашанд. тибқи мушоҳидаҳои Созмони ҷаҳонии ҳавошиносӣ, ҳарорати миёнаи ҳаво дар соли 2020 назар ба давраи пеш аз индустриалӣ тақрибан 1.2 дараҷа баландтар буд, ки ин ба сарфи назар аз хунуккунӣ имкон дод ҳамроҳ бо солҳои 2016 ва 2019 ба 3 соли гармтарин дохил шавад. дар байни нишондиҳандаҳои қайд шуда, сатҳи пасти яхи баҳр дар Арктика дар давоми 2 моҳи соли 2020 қайд шудааст. Гутерриш пешвоёни ҷаҳонро даъват кард, ки бо ин санад ошно шаванд ва гуфт, ки соли 2021 бояд дар таърихи инсоният соли муҳимтарин бошад, то тағйирёбии бебозгашти иқлим пешгирӣ шавад. ширкати Ӯзбекистон Airways парвозҳоеро, ки хароҷоташонро намепӯшонанд, қатъ хоҳад кард. дар ин феҳраст аз ҷумла парвозҳо ба Париж, Рим, Милан, Токио, Куала-Лумпур, Бангкок, Ҷакарта, Бомбей ва Амритсар зикр шуданд. гузориш дар бораи ихтисори парвозҳоро ахиран шабакаи телевизионии Ӯзбекистон 24 нашр кард. ташаббуси мазкур зимни муаррифии чораҳо барои таҷдиди сохтори ҷамъиятҳои саҳмии Ӯзбекистон Airways ва Ӯзбекистон Airports эълон карда шуд.
собиқ президенти амрико Дональд Трамп дар мусоҳиба бо Fox News изҳор доштааст ки номзадии худро дар интихоботи навбатии соли 2024 барои як давраи нави президентӣ пешбарӣ мекунад. Трамп тавзеҳ дод ки аз нигоҳи қонунӣ намехоҳад дар ин бора ҳоло таваққуф кунад, чун интихоботи нав ҳанӯз хеле дур аст. ҳамзамон президенти собиқ боварӣ дорад ки ин навбат ҳатман пирӯз мешавад. Ба таъкиди ӯ дар интихоботи қаблӣ аз номзадии ӯ дасти кам 75 миллион райдиҳанда ҷонибдорӣ кард. ҳоло сафи онҳо ба маротиб бештар аст ва дастгирии мардумро бештар эҳсос мекунам, афзудааст собиқ президенти амрико. сомиёни азиз, ин буд барномаи иттилоотии хабар. То барномаи дигар шоду пирӯз бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.